абуалӣ ибни сино яке аз нобиғаҳои камназири таърихи башарият ва мутафаккири бузурги сатҳи ҷаҳонӣ аз табори миллати тоҷик буда, дар муҳити фарҳангии бухорои кӯҳан ба камол расида, аз овони ҷавонӣ бо зеҳни фавқулода ва истеъдоди ғайриоддӣ шинохта шудааст. ибни сино ҳанӯз дар синни наврасӣ тамоми илмҳои замонашро аз худ карда, дар ҷавонӣ ҳамчун донишманди комил эътироф гардид. ӯ шахсияти бисёрҷанба буда, табиби барҷаста, файласуф, риёзидон, мантиқшинос, мусиқишинос ва табиатшинос мебошад. тафаккури ӯ фаротар аз замони худ рафта, илмро бо ақл, таҷрибаро бо фалсафа ва тибро бо инсоншиносӣ пайваст намуд. асари бузурги ӯ алқонун фи тиб, қонуни тиб на танҳо китоби тиббӣ, балки як низоми мукаммали дониш дар бораи бадани инсон аст. дар ин асар ибни сино бемориҳоро аз рӯи сабаб, нишона ва роҳҳои табобат таҳлил карда, инчунин масъалаҳои пешгирии бемориҳо, тарзи ҳаёти солим ва таъсири муҳити зист ба саломатиро хеле дақиқ шарҳ медиҳад. ин равиш ба тибби муосир хеле наздик аст. таълимоти фалсафии ибни сино дар бораи ақл, ҳастӣ ва инсон ба ташаккули фалсафаи асрҳои миёнаи Аврупо таъсири амиқ расонд. файласуфони машҳури ғарб, аз ҷумла Фома Аквини, аз осори ӯ истифода бурданд. китобҳои ибни сино садсолаҳо дар донишгоҳҳои Аврупо ба забонҳои лотинӣ тадрис мешуданд. имрӯз низ ҷомеаи башарӣ дар соҳаи тиб, хусусан дар масъалаҳои тафаккури клиникӣ, ташхиси илмӣ ва муносибати инсонмеҳвар ба бемор, ба мероси ибни сино такя мекунад. ӯ намунаи равшани он аст, ки чӣ гуна илми воқеӣ метавонад аз фарҳанги миллӣ бархоста ба арзиши умумии башарӣ табдил ёбад. абуалӣ ибни сино ҳамчун фарзанди миллати тоҷик на танҳо ифтихори миллати мост, балки имрӯз ганҷи тамаддуни ҷаҳонӣ гардидааст.